салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшӣ мебошад ки иншааллоҳ ба шумо маъқул мешавад бародаро. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мо мебошад. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. як мошини фурӯшии Мерседес Бензе бошад ки соли бароришаш 1998, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, кондитсионер кор мекунад, савдо дар пеши мошин қарор дорад. ин мошин дар ёвон, нархи мошин 65 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 476 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 15 42 41. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯшии Toyota Fielder мебошад ки соли бароришаш 2008, объем мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст Toyota Fielder 2008 сол, тонировка документ солона, объем 1.5, бензин, газ, евро 4. мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 80 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 549 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 108 02 10 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. се мошини фурӯшии ВАЗ 2115 мебошад ки соли бароришаш 2006, объем мотор 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно мошини фурӯшӣ, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин тенҷи бадай, варид парид нестай, мошин бе камбудия ишқилиб. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 20 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 137 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 39 09 67. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2010, объем мотор 3.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, американкаи тоза, чиста эскаи тоза, мошин на панава, ягон ҷои задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 119 500 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 819 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 00 77 57. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии Honda Accord мебошад ки соли бароришаш 2008, объем мотор 2.4, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин як даст ай салон гирифтагием, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, 4 баллон навай, хадаҳои тӯбча, калонка, фар ҳамаш 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 75 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 514 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 984 09 10 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии Nissan Maxima мебошад ки соли бароришаш 2007, объем мотор 3, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст Maxima 2007 сол, мотор коробка соатворӣ кор мекунад, пусидагӣ умуман надорад, перекидка нестай, Maxima тозаҳай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 42 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 288 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 21 71 71. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1992, объем мотор 1.7, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин состояниш напанавай, мошин беҳтарина, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Панҷакент, нархи мошин 35 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 240 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 926 06 89 81. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
هشتم ماشین فروشی ما اوپل استرا اف می باشد که سال برای 6996 ABM موتور 2 سوزش ورش بنزین گاز коробка پیدایش اتومات در اینجا صاحب ماشین است. ماشین در حالت خوب قرار دارد. کاندیشنر اسکامینکو ماساژ دارد. دیسکا بالون نو کراسکاش هم زوره سومی نخ در کار قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 40000 تومانی در روبل زیرا گردانیم 274000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 909 09 32 32 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.